дирӯз дар дораи рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ду бозии мавқуфмонда доир шуд, ки дастаи Истиқлол дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бозии мавқуфмондаи даври панҷуми худро муқобили бошгоҳи Файзканди ноҳияи Восе баргузор кард. қобили зикр аст, ки бошгоҳи Файзканд дар ҳоли ҳозир он қадар дар вазъияти хуби молӣ қарор надорад ва бозигарони тим як тарки даста намуда истоданд. чанд соат пеш аз рақобати мазкур хабаре паҳн шуда буд, ки бошгоҳи Файзканд 9 нафара ва ё 10 нафара муқобили Пойтахтиҳо бозӣ хоҳад кард, вале хушбахтона ҳайат комил шуд ва рақобат баробар аз рӯи ҳисоби бозикунон сурат гирифт. бояд гуфт, ки дастаи Истиқлол бозиро таҳти контроли худ гирифт ва восеиҳо аз аксулҳамлаҳо кор мегирифтанд ва дар миёнаҳои қисмати аввал ба Шавкати Ҳотам даст дод, ки дарвозаи Рустам Яҳтимовро рахна бинамояд. дар умум бозии футболбозони бошгоҳи Файзканд дар қисми аввал хеле хуб буд ва ҷои таҳсин дошт. қисми аввал бо бартарии бошгоҳи мазкур ба анҷом расид. нимаи дуюми рақобат ба куллӣ ба нафъи истиқлолиҳо гашт. голи тезкори дар қисми дуюмзадаи Манучер Ҷалилов тимро барои пирӯзӣ рух баланд намуд. баъдан Гонсало Ритако, легионери аргентинии Истиқлол, аз беруни ҷаримагоҳ як зарбаи хеле қавӣ зад, ки ба бозигарони Файзканд зада ворди дарвоза шуд. дардаҳаи охир баъди як қоидавайронкунии на он қадар ҷиддӣ довар иштибоҳан ба ду нафар корти сурх нишон дод. ибтидо Артур Боугнон аз ҳайати Файзканд ва Муҳаммадҷон Раҳимов аз ҳайати Истиқлол корти сурх гирифтанд. бояд гуфт, ки чунин иштибоҳоти доварон дар чанд бозии охири чемпионати мамлакат сару садоҳои зиёдеро пароварданд ва мутахассисон бархи онро аз бетаҷрибагии онҳо мехонанд. ҳамин гуна баъди корти сурх гирифтани ду бозикун, истиқлолиҳо хеле зуд тӯбро ба бозӣ дароварда голи сеюми худро ба самар расониданд. Манучер Ҷалилов муаллифи гол гардида дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои мамлакат ба садри ҷадвал баромад. бо ҳамин рақобат ҷамъбаст нагардид. дар охирон дақиқаҳои рақобат легионери дигари бошгоҳи Файзканд Ҷозеф Феомба баъди як қоидавайронкунии хеле дағал корти сурхи мустақимро гирифта майдонба даргашт. сармураббии бошгоҳи Файзканд Масъуд Назарзода аз кортҳои сурхи гирифтаи шогирдонаш изҳори негаронӣ намуда, аз вазъияти бади дохили бошгоҳ гуфт. изҳор дошт, ки дигар ҳеҷ рӯҳияи фаъолият кардан надорад. рақобати мазкур бо ҳисоби 3-1 ба суди Истиқлол ҷамъбаст шуд ва дар як рақобати мавқуфмондаи дигари даври даҳум дастаи клуби маркази варзиш Артиш Хатлонро дар меҳмонӣ шикаст дод. ما با تمام مشکلاتی که داشتیم سعی کردیم یک جوری نفرات رو تقریبا به 11 نفر برسونیم، به حد نصاب برسونیم که بیایم بازی کنیم و خوبم شروع کردیم. یعنی ما در طول هفته همین 5-6 نفری هم که داشتیم سعی کردیم که با اونا یه مقدار به اصطلاح صحبت کنیم، به لحاظ تاکتیکی هم یه سری موارد گوشزد کردیم و بازی رو خوب شروع کردیم، خوب اداره کردیم، خوب تونستیم بازی رو در عمق و کنارها ببندیم، اجازه ندیم که به اصطلاح توپو به جریان بندازن. در نیمه دوم هم که خب با وجود اصطلاح تذکراتی که داده بودیم متاسفانه بازیکن ما اشتباه کرد. همون اشتباه باعث شد که به اصطلاح ما گل بخوریم. بعدش هم باز دوباره یه اشتباه دیگه توپ به بدن بازیکن و دیدید که با چه وضعی ما بازی رو بردیم. شما دیدید چه داوری رو دیگه. من نمیگم به نفع ما بزنی یا به نفع اونا، اشتباه میکنه. یعنی من اصلا نمیگم برای اونا میزنه تو بازی رو اداره نمیکنه، بازی از دستش در میره. ولی همه اینا رو من میگم اصلا تمام. ما با این وضعیت من نمیدونم باید چیکار کنم. یعنی وقتی میام سر تمرین نمیدونم امروز تمرین هست یا نیست، امروز میتونیم تمرین کنیم یا نه، امروز بازیکن دارم یا نه. اصلا واقعا مستصل شدم. سببی در قسم اول بعد بازی کردن تیم در چه میشه؟ Ну, сложно сказать. Много факторов. Может быть, недооценили, может быть, погода, холодно, может, им стало. Ну, не получился первый тайм, потом в перерыве были изменения, были указания, чтобы играли только вперед, и принесло к победе.